Ассалому алейкум бинандагони азиз. Хуш омадед ба канали Rap Portal. Ин барномаи Rap News. Хабари имрӯзаи мо дар бораи ғамзадаҳо сар мешавад. Рейкл ӯ парира дӯст доштаги ё ки духтара я хеле идеальный одама настолько дӯст бидори хеле шама якум бор дидестам. Я конечно всё понимаю, но аму духтараке ки ту ӯра дӯст медори бугу камтарак дилаш бисӯза охи то кая тиқа азоб мекашие. Да чё дилу месӯзатае? Best нарав дубора мондам нарав. Ишау хов дидам ва фақат ду калимара. Вы никогда не узнаете чи калимаҳо. Ё ин ки мумкин ки бисёриёт бифаҳмед. Ма вая чӣ маъно дорад? Гуҷои наравам клипи барона тамошо доранд. Дрои срочно тамошо кунен клипи мама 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 вая буромадай. Mama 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 vaya mama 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 vaya mama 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 vaya. Ки треки нави Марио ва Айзик оиди духтаракои шайтонак, оиди духтаракое ки слишком бисёр дурӯғ меган ва оиди ғами бачае ки қати шайтонако мегарданд биромад. Срочно тамошо кунед ва срочно гӯш кунед. Марҳамат. Даром суратомона даром ишқи мо тамом шид ай номи бади ту ҳаром номи марам бадном шид хабкӣ ҳичи нагӯ ту уже бегонаи. Треки ғарибӣ бо номи ғами дил аз тарафи Дазл ва Кэш. Чудо ма вообще тра нафаҳмидам сия. Да иҷа мегардӣ овозот то ким гуҷора мераванд. Да ким гуҷо мегардӣ овозот то иҷора меоянд. Безор кади ба аму клипота гуҷои надарон клипои та эмибиҷон бас будагис. Раҳо ай қафои кораша. Шухӣ дорум. Клипои эмиби ҳиҷ не ки хаб кунанд. Срочно тамошо кунед. Баъди рафтани ту намондам то хабади ту дигариш бір мекунад ҷота па. Хеле ки звери худаш дар YouTube қайд кард, ана ира пробежка мегам. Дазл ва Рейкл бо овози зинда барои мухлисони худашон трек хонданд ва ваъда доданд ки скоро хит мебуроранд. То есть шумо барона айбайн бурданиен? Ты хурдестай Ролтон, ма хурдестам Ролтон, погодорим зачет и та, короче. Интересно. Навик МС тасмим гирифт ки барои студентое ки дар ғарибӣ мехонанд, яъне ки студентое ки ай Тоҷикистон берун мехонанд, я трек мехонанд. Чӣ мехонда боша? Зачет, универ, Маша, Ролтон. Не имею понятия ва интизорем. Ҳам курсом ҳамаш бешуан қошакошон чиндаги дарс меша сарди тараф дай внимания чибаки дарсода бари мада шиштаги ай аня. Дина ралика занг задам аҳвол пурсӣ. Мегум да куҷое мега да чилишаш. Мегум чико кардасти? Ҳамиҷа бачаако ремонт кардастан ёрдам додастам. Ман намедонистам ки ай дасти устогирам меояд. Ман хиёлам ҳамин конфету шоколаду компоту дигаву дига. Хотя меган ки ҳозира реперо 5-50 ҳунар фристайл, ғамзадагӣ, андеграунд, устогӣ ва монтаж. Барои та салчим фақат қувват хоҳонам. Сари нав мекунем шама? Чира сари нав? Студияро охи. Шама партои. Ҳаму ҷаю просто сари нав мекунем шама. Ҳич нест дромаде. Ҷа 4-46. Концерти Фавикшон рафта будед? Не? Фурсати зур дорен, срочно тамошош кунед. Фавик ва Сиван баромадашона аз концерт дар каналашон партофтанд ва срочно тамошо кунед ки кани кира бисёртар дастгирӣ карданд. Porque нигоҳи ту шикоф мекунаи дила ҳар як гапе мезаним адаме тия сила дамадам таронаи шаби торик парвонаи. Ва яке аз онҳо неву ва ягона ба фикри ман ҳунари беҳтарини ралик боз як треки ғамзадагӣ хондак. Марҳамат гӯш кунед бачаҳои ошиқ. Одам хизмат бирава, это не значит, что зиндагӣ гирдуждамон мешава. Как надо зиндагӣ пеш рафтастай. Даже если Стёпа дар хизмат боша бачаҳои Street Stars я намуди пешравӣ кардастанд ки боз як треки мощный бировардай ки ба номи Ҳамада Басай. Бинен кани чӣ басай?
баробари биту басай бародари мада басай дагушо сристарсай сразу маълумае ки мара дур дидай чанд қашқаси фавик уқай рафт омад накадестем ва офисшам алишид ва хчам какта хча дур кашид ва тарбияшам алишид фавик ихел рафтор кардан қати бонувони тоҷикистон мумкин нест 8 март омада гуфта бачако нагрезен зурту меояд я айфон 11 подарка кунем фавик чӣ кор мекунӣ наимҷони саидалӣ да инҷо чӣ кор мекунам мепурсед шумо ва як чизро то охирашро нагуфтам с наимҷони саидалӣ бо шонемси ҳам суҳбат шудам ва тасмим гирифтам ки скоро як трек чайна мебуроранд только интересно вай треки чӣ қали мешуда боша эстрада нет точно шон алқафҳои худашро мекаша аниқ медонам ки рэп меша ба фикрам ки ба темаи ҳама вақта ғарибӣ трек ғарибия барои ки мақсад яҷо шиштани мо сабабаш мардум ки ай ғарибӣ дархост кард ва канал виканани наимо сабабаш ҳамин буд ки ай ғарибӣ дархост шид мемурдум шае вообще ҳозир хали вақтае ки ягон чӣ маҷбурӣ намешава ва чӣ трехе маҷбур кадай ва боз шонемси боз як треки нав ва лекин номаш маҷбурм интересно чӣ маҷбур боша иқрекша бо овози зинда хондан ва лекин мондагиша интизор мешем дили мо одат ки ба дарда ба ғам рашк чашми мо одат ки ба интизори ва ба ашк ҷони ширин инқадар ҷангам макун имрӯза барномаи мо ҳам ба итмом расид хайр то боздид ва лекин якчиро фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед тугмачаи лайкро пахш кунед ва дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва барои пага суми 1 гилактоно бурорен хайр то боздид ман шуморо дӯст